санаҳои пешакӣ мавсими нави футболи мамлакат tasdiq карда шуд. Дастаҳои шомили Лигаи олии футболи мамлакат тамринҳои худро оғоз карданд. Аз ҷумла бошгоҳи Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ зери роҳбарии сармураббӣ Муҳаммаҷон Ҳабибуллоев тамринҳои худро дар майдончаи фаръии варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе оғоз кард. Бошгоҳи Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ мавсими гузаштаи чемпионати кишварро дар зинаи чоруми ҷадвал ҷамъбаст намуд. Ин даста дар 18 давр 7 пирӯзӣ ба даст оварда дар ҳисобаш 4 бохт ва 7 мусовӣ дорад. Ҳамакнун Куктош дар мавсими нав барои дастоварди болотар талош хоҳад кард. Ба ақидаи Муҳаммаҷон Ҳабибуллоев барои расидан ба ҳадафҳои худ дар даста тағйирот зиёд хоҳад шуд. имрӯз дар ҳайати даста тағйиротҳо хеле зиёд шуданд. Умуман имсол дар назди дастамо вазифа гузоштем ки яки ба медалҳои чемпионат мубориза барем ва умуман барои иштирок дар бозии ҷоми Африка. Аз ҳайати пешин футболбозон Холмурод Назаров, Собир Холматов тарки даста карданд. Иштироки Далер Ёдгоров бошад зери суол аст. Узви дигари бошгоҳ Муҳсин Абдуғаффоров баъди ҷароҳат бардоштанаш ҳанӯз барқарор нашудааст. ба ҷои онҳо аллакай бозигарони нав интихоб шуданд. Аз ҷумла Нозим Бобоҷонов, Расул Пайзов, Акбари Ораш ва як қатор легионерҳои дигар шомили даста мешаванд. мо аз дигар дастҳо ҳам даъват кардем бозигароро имрӯз дар ҳайати даста нестанд ба сабабҳои гуногун, мисол бозигарони локомотив ки дар машқи тамринҳои дастаи ҷавонон буданд. Барои ҳамин мо онҳоро як ҳафта аз машқи тамринҳо ҷавоб додем. дар назар дорем як 5 бозигари дигар боз аз хориҷи кишвар аз давлати Камерун дар ҳамин рӯзҳои наздик ба фикрам ба даста мешаванд. Тибқи иттилои ба даст омада, рӯзҳои наздик бошгоҳи Куктош якчанд бозиҳои рафиқонаро бо дигар дастаҳои Лигаи олӣ баргузор мекунад. Ин фурсати хуб барои санҷидани маҳорати футболбозон ва баҳо додан ба ҳолати ҷисмонию физикии онҳо ба ҳисоб меравад, мегӯяд Муҳаммаҷон Ҳабибуллоев.